салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. имрӯз ҳамроҳ боз пухту паз мекунем, аниқтараш ки пилмени тайёр мекунем, барое ки бисёриҳо ва хела шуд ки гуфтанд ки пилмени тайёр кунем ва акнун ҳамин рӯз вақт шуду ва ҳамин рӯз акнун пилмени тайёр мекунем. Балки пилмени оддӣ не, ман имрӯз мехоҳам пилмени ранга тайёр кунам ва дар ин ҷо ман аллакай оби лаблабу, яъне як лаблабуро не, балки ними лаблабуро аз турбтаруша гузарондам ва бозгашта аз дока гузарондам ва 100 мл оби лаблабу шуд дар ин ҷо ва имрӯз ана ҳамин оби лаблабу кати мо хамири пилменро мегирем. Акнун ба ин оби лаблабу ман як дона тухм меандозам ва ками дигар намак мепошам ва ками дигар зардоб меандозам. Шумо агар ки тонед метонед шир андозед ё ки оби холиам андозед мешавад. Ман каме зардоб меандозам ва дар ин ҷо ҳамагӣ 300 мл об шуд, яъне бо тухм, бо оби лаблабу ва зардоб ҳамагӣ 300 мл шуд ва акнун хамирро тайёр мекунем. Ҳамаи маҳсулотҳое ки тайёр кардем меандозем. Ками дигар орд меандозем. тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, ман хамирро тайёр кардам. Хамири мо бояд ки анҳамин хел шавад, беҳад ранги зебо шуд ва акнун хамирро мемонем ки каме дам гирад. Мегузарем ба тайёр кардани маҳсулоти дохилии пилменҳо. Дар ин ҷо ман каме гӯшти қима кардаи гов ва пиёз дорам, аллакай майда кардам ва акнун ками дигар намак мепошем, бо мурч мепошем. ҳамаи маҳсулотҳоро тайёр кардем ва акнун мегузарем ба тунук кардани зувола. чӣ хеле ки мебинед, ман аллакай хамирро тунук кардам, яъне зуволаро тунук кардам ва акнун бо ана ҳамин набуд якта сарпӯши банкаро ёфтам ва бо ҳамин сарпӯш хамирро мебурем. тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, ман ҳамаи зуволаро майда кардам ба ан ҳамин намуд зуволаҳои майдача ана ҳамин хел. тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, ман ҳамаи пилмениро печондам, ҳамаша тайёр кардам. Ана ҳамин қадар шудан ҳамагӣ ва ҳозир ман ин пилмениро ба яхдон, яъне ба морозилник мегузорам.